Салом алейкум. Шумо дар канали Нигматов Мансурен. Яхе одаму ҷон гуфта хичон уже запросро кардисан яхе одамои шоу-бизнес. Рустамҷон, ам як чӣ пурсам, дадаст айфон ку? Рӯи ман любой ҷуда бароя ҳам ёки просмотр мекия ёки заявление ки ма ҳами одам да телефон додам. Баъд охирда бояд менавист ки барое ки ман марғам, не ки ӯ хеле нанавист. Тини на тех на пал, на стоячи хуҷамдиҳо мешид, корочи лах кардан мепартофтам Исуса. Барое ки камтар калон шидам, чӣ хеле шидам, очамам камтар уже сиёсат кард, гуфт ки ҳами падар уже намега Исуса. Чизеш ман кайф кардагем ки маро ҳақорат намекард. Ҷонон аст. Шайх аст. Ягон дигар шахсиятҳо аст. Салом алейкум. Шумо дар канали Нигматов Мансурен. Дар барномаи Пурсиш бо Нигматов. Имрӯз дар меҳмони мо як блогере аст ки дар дилиш дошт гапҳои доштагиш. Мо ҳамаша пурсиш кардем нашуд блогерои топ, хобиаш ки футбола дӯст медоштай, не ки сему рафтагӣ набудай. Ҳар чизе ки мо пурсидем, дил нияти хича гуфт. Чизи хос. Одамое ки кидатиш карданд, коршона буд карда бо ҳам кидатиш карагиянд. Одаме ки хай дар байни худтон чӣ гапи боша, чӣ набоша, бояд ҳамон гапа бо чумо хушрӯ маҳкам мекарден бе коргари орган, барое ки дар байни дӯсту ҷӯрагию ки дар як ҷо шидагӣ рафиқ я нон намака хӯрдагӣ бо органа қуш кардан кори хуб нест. Ман хеле чиста мнение ман ҳамия. Бачаро даъват кардем имрӯз дар барномаи Пурсиш бо Нигматов Рустам Ашуров, как блогери ки одам меша, чақчақ гапу чап барнома карагия. Ҳама рӯз пурсиш кардем, чизи хос гуфт. Насиб боша катиш суҳбата давом метем. Барори кор шумода. Ному фамилия, рӯзи таваллуд? Рустам Ашуров, 11/05/95. 11/05/95. Чӣ хел мешавӣ? Ҳама хеле 11 майи 95 сол. 95 солсози кору хуб. Худо омадагӣ медонад дар барномаи Пурсиша. Як чӣ пурсем айти барое ки бисёртар ҳам дар Инстаграм мебинем та чизота барномаи нав кари чақчақ гапу чап, якм номи канал буд. Баъди барномаш карӣ? Бале. Хай соз чӣ хела барнома чӣ рафтеста? Соз рафтеста, рейтингош хестагия мо худмо успех накардастем съёмка кунем, барое ки яхе одаму ҷон гуфта хичон уже запросро кардисан яхе одамои шоу-бизнес, не ки уқа дар ӯ дараҷае нестанд ки уқа хайб надоранд ки не ки даже пул додан ян ки биён баромад кунанд. Одамое ки лично мада интересне ва ё кати яхелош кати переговор рафтестай, яхелош кам грубо говоря танг мегиранд хичона Исуса, барое ки айниқтаи назари ман бисёр минус доранд ку барнома чӣ хеле ҳама минусҳоро мега Исуса. Рустамҷон, ам як чӣ пурсам, дадаст айфон ку? Айфон ака айфон я вақтҳо айфон доштем, ӯзи айфон нест. Нест? Чӣ проблема шуд? Проблемаш ҳамия одам фурӯхтиша? Не, ман хеле телефонфурӯшӣ хеле чӣ надорам. Чӣ мегам? Завқи хеле харидфурӯш надорем. Харидфурӯш надорам, мегирам ба истифодаш мебарам. Ҳамия одама реклама карда будам. Ба ҷои пул телефон додагӣ буд. О одама номуш ака не даркунест, номушаги даркунест. Бигем ки як криса бигем. Хайр, ами агар интихоб тами гапша мега бари номушона ҷа дар барномаи мо номи ҳеҷ кара гуфтан даркунест. Баъд аму омадааст, мегар результат надод рекламот. Ту ба гуфти худ результат дод? Конечно, рӯи ман любой ҷуда бароя ҳаму ёки просмотр мекия ёки ҳаму вақти ягон канал да мерем, хай на канали худам да мисол видео мекунам, ӯ қақоратай медонам ки хай ҳамаи ман да бисёрама как никак фоидае. Вақте ки тра дар дигар каналҳо тамошо мекунам ва таги вай да ҳақоратай вай минусае ку барои ман. Мисол гуфтем 3-4 видеош кардам додам, парафтааст заявление додааст. Заявление барои чӣ? Барои ки ту видеош карди, рекламаш кардӣ? Заявление ки ман ҳами одам да телефон додам, лекин мавози ҳам телефон ма обратно гирифтаниям.
Вот. телефон чӣ шуд? Баъд охирда бояд менавист ки барое ки ман марғам, не ки ӯ хеле нанавистааст. нанависта ручка запаска мо ки тамом шуда боша. Шояд. Марам ҳамин фикр да омадаму. Баъд додам телефона, гуфтам изят мекунӣ, чӣ мекунӣ? фаҳмо ҳамин гапҳое ки ҳозир ту гуфтагӣ ҳама одам худаш в курсе ки катиш гап зади баъд агон чӣ гап зади? Невай чӣ гап мезанӣ дига ӯ одам трипилайку. Мара бисёр одам совет дод ки бара чи ки ответ на заявление хе совет додаму не ки фамилияи мана туғрӣ намегирам. Фамилияи мана заявление нависӣ туғрӣ намегирам. хай ба фикри ман кори худат ба фикри худат кори хато кардо ки кори правилно кардӣ ки ҳамин нанавистӣ чӣ? Правильно кардам. Правильно кардам, барое ки гуфтастам гу дадаи ман кам хулиган буд. Агар дадам чӣ мешид, чӣ мегам? ҳаёт да мешид, адобрит намекард. Телефон чай 10,000 буд даёхи. Як аз дигар реклама мекунем, агон мардак тарша. Значит, телефон асабами барои даст дада нест. Бале. Не барои чанд қамия додам даст iPhone буд, ами охирон. Яки ганда сахт рекламаш кардагим. На YouTube мондагем, на Instagram даже то барон Абдурозиқ хеле илтимос кардагим ки ҳамин одам. Хаба Абупули Абдуразоқ барона чӣ? Вайра агар ҳозир ҳисоб кунӣ, ака одам қарздор мешавад. Хай не ки барои ҳисоб кардан рафта бо заявление додам дар ки. Гуфта заявление наменависиша. Мо вай нест. Хай нанавиша. Яки антирекламаш мекунам. Антиреклама. Хай ки ушат хидмат. Ам iPhone агар iPhone гир ам одаме ки хато накард ман мешиносумша ҳамон боша кори хато накард. Короче разбори хато мешиносам одама. ту мешиносӣ. Криса охинамуша криса гуфта. Рустамҷон, як чиз дига дамирут ришод нест ришод. Чакара ришод. Риш чӣ кардистан Европа рафтесам насиб бошам. Тенҷа? Ман даъват дидам. Да Абдурозиқ Қадавӣ дидам. Ба ташкил кардӣ паспорт? Кардам. Абдурозиқ набуд баронда кардам дидам. Баронда ташкил кардам. Баъд атан Абдурозиқ вафӣ штак я чай. Яки имена барои вай чи набуд, просто рафтем абед кардем тамом. Соза. Як чи тад ами вообще история да. Худат футболист гузаштагӣ. Чӣ ба да барномаи худат карӣ нагуфтӣ ки ман зиндагида футболист будам вообще накаф. Барое ки основной ами 2019 нақл кардам да мо сари блогершавӣ 2016 агар эхе гиря яка ганда хеле рӯзои безе бешам ҳамин да одамо гиря кардияну як хелаш прослезился гуфта ису қараҳма хурда. Не хай натури хай ки ман ки гап намезам ман чак ты персис мекунам ки ҳозир дами кори ту кардасти марак бори ҳаста кори гандаам кардаги кори хубам ҳар ду тараф дорӣ не камият чия ки бисёртар ҳозир тура пурсидасан хуҷанд бо бурга биё пранка чӣ бар бисёр навистага ки хуҷанд биё пранк ҳогас қасд дора хуҷанд рафтем вақте пранк кардем ягон гарени биё мезанем Ona biora ki amca bana hemen ne oluyor koşturuyor ki ne? Esta bio. Bayram çıkamara. Akımo любой казами да пеш мами одам броя мерем амра катиш амра харакат мегем аго пранк не ки аго прикол кне уҷада ки имена ки бачако хароб бадянисна типа короче тини на тех напал настоящий хуҷанде мешид короче лах кардам мепартофтам Исуса мама равнависни ки охи ам настоящий хуҷанди набудааст охи агон каҷок наёфтем охи баъд нашод кулоб чӣ шуд кулоб ама охир бурди гӯшти хуб кардӣ ку кулобда ҳеҷ ҳамо чӣ хеле ки дар навор дидем ҳамоши не ман фаҳм навордам бо меган ки душам мегам мера мекине авурга Омадем шаҳртон бес ака ҳуштум бес як та дига бихака безе ба ин колбаса таркибаш яъне состав чистаган ай гӯшти хугай ай гӯшти хугай кади руғани хугай ака нахе ханда ку ай даҳана нарафтеза барои ки бра куя бурда куло букам камезаната ки мезана янам бадам хол мекунӣ ани хугай бикунам дигашам мекунам имена ӯ проект гӯшти худ маҳкам барои чи якя бора барнома биромад пранкни гум шуд
برای که کم دارن کلون شدم چخلی شدم و چما کم تر уже سیاست کرد گفت کمی تدا уже نمیگه ایسوسه همین خاطر گفتم پرانک جنب است که که خیلی رینکی یوتیوب تاجیکستان چخلیه که همین پراسموت همین فقط پرانک داره یعنی که تا پرانک باید پارتوی ده همو основание که اون проект زوری دیگه داره همون داده باوری داره و همین как минимум چنین پرانکات مزگاره یعنی که مردم دا معقول میشه و پراسموتر میگیره как никак اگر یعنی که همون 50-60 هزار پراسموتر گیره ما проект ساده محکم میگه پرانکا خوب بود любой съемка که 300-400 спокойно میگیره گرفت спокойно یه هفته ده спокойно خب اینا گفتی که در برنامه که مانتیزاسیت نباشد بله значит تو کی کاتیم کار میکردیم و چیزی ترسیم که وقت مانتیزات نداشت نوازدوق بوده вообще نوازدوق بوده بعد هر چیز دیگه خیلی که سرپرستات بسیار شده که ویژه داشته پاسپورت گرفتی روزای نزدیک انشالله خدا روزات خدا طرف اروپا بله او چیزی اونجا میره میکنی ولی مخفیه ولی مخفیه برای که نوکادا یکی بگم یکی نشود بعد خیلی شو بعد همین یک چما میگم که چون کراسوفکی تا یه بار گفتن 3 بار نشون داده کراسوفکی ده فردا برای کراسوفکی چون 3 بار نشون داده ویدیو پارت افته یه بار بود گفتگی اما که 3 بار پارت افته که گفتی یکی دادیدگی گفتی короче من салат в цвета назовем красовки саузай хтон дага вахо аксеш дага так сагра читроки то орга ами салат ва ами вақтои футболиста чекет батам как пижон ягон брижа чагон шорт кена пиши кепка там ягон наушник павши как пижон короче ами вақт салат ва дус медоштум ба чанд намуд салат ва дорум ба ҳаму видео да короче одамҳо мегӯянд ки ты короче дигар хечи надорӣ ва ё намебинам фақат цветча мебинам тамом пусида рафта биё ягон сум скинуться бо именно он вақтое ки ҳаму ганда вақтои қашоқӣ буд марам ба худоям рост дига марам мегӯям ки аки мансур мегӯянд я либос дорда танад бисёртар формат я бисёр вақт ҳамин бисёртар формат сирхм ғалтидам я ҳафта амият дошт историясум соли нави ҳамаш қариб кепка сирхм чи ғалтид ҳо ҳаму як форма дорем мо як форма дорем шигр мегем да чизе ки дорем да танамо да почамо сага главне тоза боша гарм боша зато мана қабил дорем акма чени ки ма медонам қабил не барам хамо акмо либосомо реклама намекардам модель набошум ки ман рӯз ҳар хела пушум да гарданам гуфт фекрм мо бачаем бачае ки ҳастем бачаи хос чи хеле ҳастем мебуроем кор мекунем либос дорем чи дорем сам тоза буна мекунем ки рустам мардак бори عروس دوری؟ نه بله واو نه خطا سیریاز میگیر خطا سیریاز میگیر رستم عروس دوری؟ نه داشت دروغ کرده چرا؟ نه بهش ندارم عروس یا بعد یگون تا نمیگشتم نگه کیم چه возраст уже не позволяет за кем-то ходить кайзан میگیری бегать بعد یگون 2 ماه نصیب باشم амушам нест кофтаст ямака манам нестим буда вақт не якиш мо бояд боши хайр бади ту бади рамазон охи бади рамазон барки рамазон апрел деназенда ба фикрм туғри мекунам да деназен чандма майда туғри кун соз мешам бешхуд вақт съемкаш мекунӣ о тамом съемка да гардани мо ами твиттерамо съемка мекунӣ как раз ютуб да просмотр нага плей съемкаро не пранка бояд جمهوری دا باید ما کنم دیگه هیچ که تو همی اوبره یکم کسا بودم یکم کس بود نکنم کورا نه بکنم نه که نمیتونم پرانکا نمیتونم نه رستم برای که برای خیچون چی دارم دیستانس دارم برای خیچون правила دارم жесткий календарь конесте дихтаросиям календарь конесте там ози ба қапамон мебара савол ҷавоб мекунам мақомот файл мекунам фалон и рамкора бояд полностью гири партои ҳами агар ҳами рамкора фикр кунӣ значит на ютуб баъд ин ҳами охирон бор таксӣ карда будӣ дар ахш таксӣ духтароро бор кардӣ дорӣ ҳамҷа бисёр аққорату проблема шудаги буда ҳамида чӣ гуфтар ин мардум да ки мардум хато кардаги ту хато кардаги ҳами кора хатоги ки ту дага хатоги ки ти допуск бисёр бад аққорат кардаги да оҷате мачай хеле кардасти бояд ту ҳамҷа як хатоги ту ба фикр бамеди чӣ да бод ту аввалда нагуфтӣ ки гуфтагим и эксперимента
ما امیرا دیگه ما روسمانه اول نگفتگیم آخر نگفتگیم با دخترک لولام میگه کو کانتر اکتیو راست میگی من نبوده در بالای موستا بالای موستا هم سرش گفتیم هم آخرش گفتگیم برای که نگفته اون پرانکا نمیشه کرد نه کی کاردی پرانکا چقدر پرابلمای خیلی چیزا که پرابلم چقدر پرابلم خورا بسیار پرابلم برای که چیزی که ما کردیم اون کس دیگه نمیت این مینا همین پروژه نمیکرد نشد برنامه چخچا گپ چپ اقوراتش بسیاره که چیش همه طرفه زور گرمی عجیب بود ای همه چیزش ما کیف کردیم که ما را اقورات نمیکرد برای چی برای که اوجدش خدا باشه جان اون است شایخ است چند کسا یکم دیگه شخصیت هست بود لیکن اکا این اگر پروژه چخچا گپچا بگیریم اکا خیلی میکنم نه در تلویزیون تمامی وقتا نه در یوتیوب خیلی پیریده بگیم که خیلی اینترست نبود استینه اوی میکنم او یعنی که همه آدم میبری تو روش دام خیلی میگیرم خیلی فتواش همیتی فلان کرده شوار گفترم سود قرار مزنه کرد اینم توز اما آخران پیش گفتم آخران ویدیو که 11000 کامنتر گرفتن 11000 چی به بعد بسیاریش نایستگن که اکر رستم چه تو آدمای جمع میکنی جنگ میمونی آخرون برنامه باید بدونی برندگی کرگی نیستی برندگی کرگی نیستی اسپندم جا 6 تا برای که خیلی همه قاری ای حدیث میگیره ای قرآن میگیره ای کتاب میگیره پیش گپ او را بریده نمیشه ای لوبای خیده ما گفتم بیا ما خب کنم اینجا بچه تیلو شاوم اینا گپ زنن فونا نه چیت این برنامه ده همین گپ شده بله رستم جان نمی در برنامه فقط میگن آدمای جنگ میمونی چی به جنگ میگن من من جنگونه من دوجا دیدم اوجا پروسا آدما استین روشونه هوی میکنن خطاگیش نهوی میکنن همین روسیگا من یه چیزا میخوام وای کنم تو تچنید کنم او تشنیت من نمیخوام اسنید کردم برای مردم میتونم گپ فهمونده که تو جنگ میمونی یا که خودت بوده فهمونده اوجا جنگ نیست اگر اوجا پروستا هر خیلی آدمو را فایرال میکنی هر خیلی شخصیت را که مقصد ما که اینمی آدم مثال اینمی در ویدیوش السلام علیکم و رحمت الله و برکاته اما بعد ماشاءالله محمد مسلمان نماز کنه یعنی که یه نمود ویدیو میکنه همه آدم‌های هم خیلی ویدیو میکنه که فهمیده من خیلی میکنم چیستا برای ریسپکت همون طرفو کی خیلی خودو تاج داده بگم подписаться کنه نجالس داوید میکنه که بعد ماشاءالله دکتر کامیدا ایستوسه همه خیلی آدم‌ها بعد خیلی پالوبم و او خیلی آدم‌ها همسینف دوران جورا دوران همسایه دوران شناسای بلیسکی دوران بعد هوایو درجه سلیوات میکنه اینفورماسیا که اینو در حیات خیلی نیستن در حیات نه کشیدنش میمونن نه خوردنش نه فهم اینجا میمونن پروسه شغالی فلان این برنامه را که انالوگی بگیم راسیسکی انالوگه و این انالوگه با راسیانو با امریکا گرفتن این ما یا نمودی کردیم که شتابه نمیسال ما اومده پرویز ده ای کانال خودم تو شایطان بده فلان بده ویدیو اتریت نکنم براده نکنم بارون و سردای امیدون چیزی بود بلاگر دارم که خیلی فیشکا یک درجه چی میکنم اتریت فلان همین اتریت چپا چی کنم که اینا یک پلاشتکای سازداوت کردم برنامه چخچه گپچم اینا بیش ایجت برادر ایجت بیشی یعنی هر در رو پارو بیستی دیگر تو گاب این جنگون است جنگونی وقتی که نمی بعدی برنامه میخزین تام شب نه بارو نمی میخزن اما او پوی آماتیس هم میگیرن همشون در اینجا رکلام خط کردی اینجا کراس پدرکشون برای چی ما که تنیس افشیدن نیستی روز عایشه بیسبول کشه برای کی روز چرکین شه خواهش زکاس کردن با تنیسی باید سه چهار تا تیاکی تو هر باری اوپش تایور کردم موندگیم باید برام گیرم با رکلام کاریش ها چیش دست رکلام دیدم رکلام سوزه خیلی پریکول نه چند پول میگیره تنیسی میگیرم سوز میگیرم شگر میشه زندگی دم میرسد زندگی دم میرسد با میمونم تاکسی رخش کردی میرم میگه فکر تاکسی رخش کردی چرا دیگه این تاکسی انتخاب نمیکنی برای که امی موز за программирование для سیوسه برای اینده جه هستم و چیز رستم جان
من ترى بسیارتر دیدم من ویدیو تا که وقتی من تشناس نبودم در اینترنت فقط درباره تاکسی داده نشون میدادی که چه بهش یک خلاص نمیدادشون داکومنت هوا یاد میدادیشون پراینا چی مقصد داشت مقصد برای پرسموتر بود یا چی تیوردام نبود وای رکلام بود رکلامه اما آدمی که کرد رکلامه که آدمی که اوجا Россияда қонун дора ки паспорт то есть праваи тоҷикияти мумкин нест барои вай ҳар хил документ ҷамъ мекунӣ исуса ҳамин ман як шинос доштам ранги багем ҷура буд РСВ там полностью документация ҳамин таксикати машғул буд ва ҳамун мада предлагат кард ки праваи тоҷикияти ҳамун шапалоқоя кирнакати мешавад чӣ кардан ва мада пул мидод ман ура реклама мекардам реклама буда бале ту фақат ӯ реклама знаешь реклама буд хел гирем оз ягон ака саволи шуморо ҷавоб дем там барои одамо барои суса ягон блогер то ҳамин рӯзе ки ман медонам хай бигем ки ака ягон блогер не хеле калони баъд гап мешавад не ки бигем ки 90% блогер ягон кас ба манфиат ягон подписчикаш кор намекунад контент мекунад топ 5 та блогери тоҷик ки ту хитай ҳисоб накун ту дай бознес барои ки ман салота додам 5 та топи ки ҳами уважение доришон ки ҳамун одамоя 100% топ да 5 та топ да именно мардум не именно худ дори худ топ да интихобш мекунӣ одамое ки ҳами дар назари ту метавонад ки чашм да ки ҳамун дастои нанаму топи ту да топи оз мо барои ки оз гӯем ки топи тоҷикистон гӯем оз сар меша проблемо да иш бо сар мекуна ки мо фақат мегӯем топи миравод не худа топи тоҷикӣ топи тоҷикӣ 5 най броякам 5 най броя хана ту 5 та прими 5 та киша ман одамам ки дар намефорад аввал хушк киша топ неста охира хеле просто бугун просто ради галочки не хита ки там одам например на бигуш кун дӯсти наздики ман мегум ин кас ҳамин 5 одаме ки ту худа дар пеши ҳамин ютуб дар чашми ту мебини ту ина например абдурозиқ блогер набуд блогер шуд барномаи хонаша рафта як блогери кора ӯ як нақл мекунад просто мада 5 та топфи одамое гӯ ки ами ту не ту ҳамаи кати ту да ҳо ина например кадоме мехоҳӣ гирифта меги неми одам ма дар ранги блогер маъқуле например дами топи ту барада меғалта барои чӣ барада оз ман мефаҳмам сабаби ами топи ту чима меғалтаги бара ай нуқтаи назаре ки ҳама одам чӣ хеле боша набоша ёшаш аймо солаш аймо лично айман калонай ай чанд блогерои чи калон набоша именно ҳамин блогерски темада завқ дора камероша харидаги любой намуд мисол аппарати харидаги исмера усмера гарчанд ки мисол просмотрша хеле бигем 100-300 ам набоша хатавай метонам 100 леки любой контент ки барада мекунам ва агар бишнаям каза сиёсат куна гап базана отвечапа куна бад мегирам а чтоб нехоҳад контент кари намегирам лекин аму топи 5 да бигем ки ҳо аму сари хина аму буд фақат амура метонам гуфта дигар ягон кас не во 4 кас гату буд мара гӯи 4 кас ки худ мефаҳмидагӣ барада кия дигар нест охи ака фикр кар нест на самом деле нест ту ход барномат файрод кари қодамора нехам вая топ да нест ака садои умед ака намешава ранги блогер ака вай чиста мисол қори мирзо вай қори ай ма ура блогер ҳисоб намекунам для меня блогер ака одаме ки меиста я намуд контент мекунад я рӯза 100,000 барое ки именно тоҷикистон вақте 100,000 мегира аҳоли кадиди гири эсенгира яъни русскоязычная братан считай что 1 миллион аҳоли агар мо кадиди 500,000 5 миллион бале рустамҷон значит ай топи 5 ту вибират карда фақат 2 каса вибират меки тамом бале нест ягон каса нест лидирующий YouTube канал Авлод медиа ҳозир ажда дуюм айман сеюм сеюм канале ки спокойно 100,000 контент агар буфуроша бикунам T-Music Awards не айми чиста одамои
Нест. Нест. Мада музыкальный, бароки музыкальный и канал кати блогерский тугнага бароки куҷа ҳар як санъаткор мухлисо аям худи гуфтам ки канале ки агар бихоҳам 100,000 контент кардам. Рустамҷон як гапи дига ҳами одамое ки тора подписатся караган чанд фоизи одам медори тамошо кунад меги подписатат караг нест 83% беподписка тамошо мекунад. 83% беподписка тамошо мекунад канали тора. О бача 83 намедорад подписка накунад медорад тамошо мекунад. Медонам тамошо мекунанд. Ака лично ман фикр мекунам ки вай чанд рейтинг чанд чӣ мегӯям чанд хел одам айда ман видеоша тамошо мекунам подписаташ намекунам барои ки ҳамин бой нашава. Ака фикри подписчикорам хеле ки ман подписка кунам лайк кунам комментария бой мешава. И яке аз онҳо дим одамо ҳамин вақти лайку комментарияу подпискара меҷиқанд уҷа аккаунт мебурояд. Фаҳмиди на? Аккаунт мебурояд ура регистрация кардан кора. Одамои хидмат кам тарак ҳамун чиза шояд ки намефаҳманд. Мегам меҷӯшимаш мега раз бо атмена мекунам ҳамун видео тамошо мекунам ва бисёр одамо ай имо ай одноклассник ай фейсбук тамошо мекунам ҳаваям мерава. Статистикаш бад мерава. Ҳаста одаме ки нахи ягон видео тамошо мекунам ва комментария менависад ка мегам 3 сол короче подписчики ты будем инами гапот инами видео мада мақбул нашид ты хурмата полный роз дар пеши ма гум карди подписка мега подписаться мека аки ма уча мехонам комментария мехонам Бойгари ты да чи чам фақат дига ҳеч ки надонам на хеле банальни гапое ко оила поила мега ко манам ҳам хеле мегум баъд бойгари ты озираш да фақат учам дига хеле да канал команда футбол бозӣ мекард ваҳдат душанбе тренер Иззат Мирзоев кай рафта буди дидагӣ будиша охирон бор ягон нами тобистон дидагӣ будумша чӣ гуфта будакта гапое ки постоянно мега хабаргӣ набиён шумо гарданишне исусишне ку падаркои ма исусе прикол мекунане ки ура беприкол бояд кунӣ ҳам прикол накарда ту бояд уже ақл дошта бошӣ ҳами футбол ту меги кай охирон бор бозӣ кара ки ту меги футбол меги хоб кай бозӣ кара охирон мардак бурӣ 3 моҳ пеш 2 моҳ даже пеш 3 моҳ одами футболист ҳар як рӯз пас мера чӣ намера барое ки ҳамин чизда уже мегум ку вақти уже ҳами калон шуда мегири ҳамин чизда уже даст намераса почему потому что хобби не даёт бабки единственный хобби после футбола это YouTube, интернет, фамилия. Вот это хобби, она дает денег. Вахт ами хобби приносит удовольствие, денег, фамилия. Рустамҷон, хайна хобби ты футбола маслиҳат кардем. Нашуд, музыка гӯш мекунӣ? Музыка гӯш мекунӣ? Да? Чӣ гӯш мекунӣ бисёртар кадом стил? Попса, рэп. бисёртар попса кия мешиносӣ мировой я тоҷи не фарқ нест ки одаме ки ту гӯш мекунӣ одаме ки дар плейлисти ту аста попса гӯш мекунам як каса гумалағам реймен бигем реймен там рэперо мягира гӯш мекунам тимотия гӯш мекунам хитоша вот ай зарубежниё тоҷики чӣ тоҷики барон единственный барон аки барон барои ки кати наздика барон қамро гӯш мекунӣ аввалам гӯш мекардам короче ози бигем ки баъди наздик шудан тем более барон гримет кардиста любой видеош топ да барон намебинӣ ту топ да данный момент арапиро барои чи хай аввал бидам вайш буд номошо чӣ номои ҳамара гуфти номои вайш намегирӣ намехоҳам хай всё и хоста барои ман лично барои ман единственный рэпер ози ҷумҳурида барона дигарош барои ҷуръат будан ё не ман кати ҳафтош кати гап намезанам ягон нафик паслат мекунем моҳош кати гап намезанам отписка кардагим а инстаграм дар кӯбошау хай заслужит кадаги дастойне инстаграм та ҳозир мегӯянд ки $1000 мефурӯша $1000 не $1000 не дута не
5 та налич. панҷта Наличи. Навіть Instagram та $5,000 оценить мекни. YouTube $5,000 мете. $25,000 ака $25,000 бачаи Америка прилагар кардам. YouTube та. YouTube на. Чо надоди? Чо тим я сол дахилшам ва ҳам қасума вардиста. Ҳо ранги дига одам мешавад ҳам кардатам бо каналуи када исуса. Ман наметавонам ира кардам. Барои ки именно ҳамо аудитора 120,000 аудитора ака барои у қодама ҷамъ кардан ака ман абделшам дуромадам мақомотчам рафтам любой ҷуда байно супоридагим шапалоқам хурдагим у қаҳақурат пақурат ман хиёл мекардам ки именно партношения ҳамо одамое ки мада подписка кардагиянд гарчанде ки оз намегум подписка кунед лекин ҳамо айвал именно ҳавайода ҷабр мешава ай тарафи мо 25,000 лично шояд ман намегум ки мисол именно намефурӯшам любой чи нарх дора лекин именно 25,000 ки мисол мада прилагар кардам барои не си там 35. Чил. Там можно уже и на чили сумми калма яка. Чил тогда ты уже фикр. Чил тогда 120,000 подписчиков. Начинается. Не яка. Чил ака. Это уже другой уровень. Хавсе на чил азор. Бале. И я суммяста яки мисол хели да фикр конечно сар да то меша. 40,000 да подписчиков да чи гуфтани ки мухрон агар 40,000 гир подписчиков да чи меги? Подписчиков. Гуш дорад газа. Да, ҳаёт ям каза интервью дадам. Арақ кардам. 40,000 я гирифти. Подписчиков да чи? 40,000. Ба фикрам 40,000 да ҳичи هیچ نگه خمه برو نه خیلی بعد که 40,000 گرفت که ساعت کار میفهمونی اوزی مینا گفتن ساعت کار میفهمونی سویج چیگره یا نمودی باید بگی که رحمت بگیشون نه رحمت ما توضیح را میگم یا نمودی میکنم که شتابه پادشگاه استگزارانه 40,000 گفته استگزارانه نه اخی گیری کار که любой خیمه کانال نفروشم любой خیبا باروشه میتونم любой наму соҳа дар худаш метавонад ки мисол фарбигон 20,000 ша истуса лекин 40,000 суми хуба 40,000 сум значит нами якним моҳ пеш вақтои нами бой мой темои Америка буд ку спортсменои хидмат 25 та нах ака предложение Рустам Ашуров каналша $40,000 оценит кард бале инстаграмша $5,000 инстаграм ҳозир ки тара $5,000 инстаграм та полный мегир не любой казонет полный чизота удалит мекини уж уже чизе хичи фикр тамом амха зихна чида ягон чиза не аму фикри 40,000 да гавнес Рустамҷон ба худом гап задам аз души чӣ саволои ман буд ҷавоб додӣ ягон савола ман навистагӣ набудам чӣ саволе ман ҳайрон мондам ман оқа савола менавистам шумо бе ягон не ман барои чӣ наменавистам саволора ман мегӯям ки ман чизе ки як бор мебинам дар ҳамин история дар чиз мебинам просто як каси дигара даъват кардӣ дар история нагуфтӣ ман намехоҳам уро публикат кунам одам уже худаш мефаҳма ва публикат кард ки тира қабул накарда мо одам дам рости гап бисёр баъд навистагӣ будам барнома даъватш кардам омадагӣ набуд намедонам сабабаш чӣ боша сабабаш шояд ки кор дошта шояд ки игнор мекунад шояд ки писанд намекунад ӯ худаш медонад тира ман мерӯзидам ки история кардӣ шояд ки ҳамин гап по-любому мебинад тамошо мекунад шояд ки дар худаш як фикраш мекунад ки мега ки ман чӣ ба ин бачаҳо маро занг мезананд ман одамои ба қадр намекунам чӣ ба ин одамо моро даъват мекунанд аҷо ман ба қадр даъватшон намерасам намерам ман барое ки пеш аз сол набуд рости гап 10 бор даъватш кардам ин рӯз пага кард шояд ки ягон одаме ҳаст ки намемона шавурав нек мо ба ҳамин хос гуфтанем ки гуҷое боша набоша саломат боша номероша дар тирам дод набардошт ҷавоб надод мадам ҳам хелай барое ки ӯ одам дигар шидагия дар зиндагӣ бояд одам як хел рава як уровин рава уровин аст ки зихнашака ӯ одамое ки мо кӯака бояд як намуде кунем ки ҳамо любой одаме ки мо дар вақташ отказ карда буд ё ки отказ кардания яка фаҳмидӣ сразу бидон ки ака ё ки зазори хубак дорад ҳимболи барномаи ма намедонӣ зазори хубак дорад ё ки ака ирӯз лично айма зависта ки што ман по-любому биёяд ман бояд рейтинг ҳамон барномама бояд зиёдтар кунам Рустамҷон
ҳазор раҳмат ки омадӣ вақта дариқ наёфтӣ рустамҷон семичкои чачара конкрет назадӣ фикр мафтӣ ҳамун фикрое он гафи зур мегӣ семечкои чачара задамон ки ака барон омад якане ди қобчаш доди хай маззаи семичка чачара просто агу мара тамом просто хурдӣ ду пачкара задӣ чанд сумета сум наистеда иҷа созай чача созай хурдӣ маъқул чдакта чӣ вкус дора мардак барӣ вкуси семечка просто бамаза ойди мутобиқи ҳамун сум шайда мутобиқи сум шайд дандонот чӣ намешава зард намешава наоборот сафед мешава гуфтани ки одам зубне пас карда қарад дига семечка харида гап нест рустамҷон ба худо адуши гап задем чӣ саволе ки мо дода будем рустамда ҷавоб дошт мардуме ки гӯш мекунед шумо дар ҳамин гапҳо тааллуқ дошт илтимос ира ба дил наздик нагирем и гапа естественно ҳамин бача гуфтагия ки естественно ки пеш ҳамин гузаштагия и чиста мненияи рустам буд чизе ки одамо ки кидаташ кара мнения хча гуфт одам бояд ҳама вақт правилна боша одам мара кидат накарда ака ӯ хича кидат карда оли ирӯзпага ака як намуди видео мебуроя ака ҳамун одаме ки ҳамуро суратша мемонам ака мошенник жулик анонша чӣ кунам баъд ҳамун сурати ҳамун чишако ҳамун магазиншако ка вақте ҳамунҷа мераван ака як намуди видео мешавам вақте ҳамун магазинша мебинам рӯшона одамо истикадани чӣ мекунад мезгара меравад лекин ҳамунҷа дагар одам боша агар 10,000 чи туфка 10,000 биёд тамом ака пул қабул намекунӣ пул мил чӣ дака и чизе аст ки ака и харида намешава ака и харида намешава ами биё реклама кардан метавонам ман антирекламам кардам значит темара ту маҳкам мекунӣ темаша ту маҳкам мекунӣ темаш давно уже ама телефонша додам дар сум не телефонш маҳкам шудаги темара ту маҳкам мекунӣ байни хитон ҳамин барнома анти всё гап нест рустамҷон спасибо тебе тамом ака шумо дар раҳмат гап нест барки омадӣ ки чиста адуши гап задем чиста чӣ гапҳо мо буд гуфтем тема моро маҳкам кардем чӣ темае ки тара фаҳмидам одамо фаҳмиданд чӣ мнения дошти фаҳмиданд гуфтем ки дар зиндагӣ любой кас негатив дора негатив ҳам аст позитив ҳам аст ҳам позитивша гуфти ҳам негативша гуфти хай одамое ки фаҳмидем чизам акоба и чиста мнения буд иншоалло шумоам ҳама дар барнома ҳастен тайёр шавен пурсиша шумоам бисёр мешавад ҳарак ба одамо ҳазора чӣ гуфтанӣ бошӣ одамода мардумда гуфтани чи ай хотире ки блогер ма фақат охирда подписатсия кунед ҳамин канале ки ҳози шумо тамошогари ҳастин лайку ва комментариятона дареқ надорем мнениятона чӣ кунед умедворам ки ай ҳами ай хотире ки ман ягон каза интервю надодам ака ягон казда шумо ҳурматон дар пеши ман дар дараҷаи калонай ами хотир ай хотире ки ман интервю додагӣ нестам и чиста ами фикрҳои худтон дар бораи шояд ки кам дараки дигар дар бораи ман информатсия файдо карем ва дар описание канали манам мешава канали манам подписоя кунед ҳазор раҳмат нест хушованд рустамҷон раҳмат